дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. аз соли 2024 нархи истифодаи барқ 16% боло меравад. барои густариши муносибатҳои дуҷониба миёни Тоҷикистону Қирғизистон дар Душанбе. дар сарҳади Тоҷикистону Афғонистон бозори нави назди марзӣ ифтитоҳ шуд. 6 нафар бо беш аз 5 миллион маводи тарфгарӣ дастгир шуданд. 26 шаҳрванди Тоҷикистонро дар роҳи Қазоқистон аз сардӣ наҷот доданд. имрӯз дар Тоҷикистон пасшавии ҳарорати ҳаво дар назар аст. тарифҳои истифодаи нерӯи барқ барои аҳолии Тоҷикистон ва дигар истеъмолгарони он шурӯъ аз 1 январи соли 2024 ба андозаи 16% ё худ 26 сомонию 51 дирам барои 1 киловатт-соат то 375 дирам боло меравад. дар ин бора Ҷомӣ Умаров, мушовири директори генералии ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқи кишвар ба Азия Плюс хабар дод. манбаъ гуфт, дар ин бора қарори ҳукумати кишвар таҳти рақами 546 аз 29 ноябри соли 2023 қабул шудааст ва дар асоси он тарифаҳои истифодаи нерӯи барқ барои тамоми истифодабарандагон аз ҷумла сокинон 16% зиёд карда мешавад. Ҷомӣ Умаров гуфт, ки тарифаҳои истифодаи барқ барои дигар категорияи истифодабарандагони барқ низ 16% боло меравад. то ин дам ширкат барои ҳар 1 киловатт-соат ба ҳисоби миёна 9.50 дирам, дар даври тобисон аз 1 май то 30 сентябр 7.20 дирам ва аз 1 октябр то 30 апрел 11.80 дирам пардохт мекард. хабар медиҳад Азия Плюс. мулоқоти муовини вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Содиқ Имомӣ бо сафири Қирғизистон дар Тоҷикистон Эрлан Абдилдаев баргузор гардид. ҷонибҳо масъалаҳои мубрами ҳамкориҳои Тоҷикистону Қирғизистонро баррасӣ намуданд. дар рафти мулоқот омодагии ду кишвар барои густариши бо мароми муносибатҳои дуҷониба таъкид гардид, қайд кардааст дафтари матбуоти вазорати корҳои хориҷа. ёдовар мешавем, ки чанде пеш Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон дар бораи тақсими каме бештар аз 24 километри дигари марзи давлатӣ ба мувофиқа расиданд. ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд, ки таъини гузариши хатти қитъаҳои боқимондаи сарҳади давлатиро дар мулоқоти навбатӣ, ки дар ҷумҳурии Қирғизистон баргузор мегардад, идома диҳанд. дар сарҳади Тоҷикистону Афғонистон бозори нави назди марзӣ ифтитоҳ шуд. ин дуюмин бозорест, ки дар сарҳади ду кишвар ба фаъолият оғоз мекунад. бозори нав Шоҳон номгузорӣ шуда, он дар марзи ноҳияи Шамсиддин Шоҳини Тоҷикистон ва вилояти Бадахшони Афғонистон ифтитоҳ ёфтааст. аз ҳукумати ноҳияи Шамсиддини Шоҳин гуфтанд, ки дар бозори нав соҳибкорони ду кишвар аллакай ба фурӯши молу маҳсулоти худ оғоз карданд. дар шаҳри Душанбе 6 ҷавон барои воридот ва фурӯши маводҳои тарфгарӣ дар ҳаҷми бузург дастгир шуданд. ба иттилои дафтари матбуоти вазорати корҳои дохилӣ, аз ин афрод беш аз 5 миллион чунин маводҳои мамнӯъ ошкору мусодира гардид. аз ҷониби кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе муайян шуд, ки боздоштшудаҳо маводҳои тарфгариро аз вилояти Суғд ба шаҳри Душанбе ворид намуда, бо ҳамроҳи дигар ҳаммаслакони худ мехостанд аз фурӯш ва паҳнсозии он фоида ба даст оранд. ҳангоми кофтуков аз автомошини NN тамғаи Lexus 2201 KK 03 дар 816 қуттӣ дар ҳаҷми 489600 дона маводҳои тарфгарӣ тарконакҳои навъи Трейнес Новым годам мусодира гардид, хабар медиҳад манбаъ. инчунин дар идомаи коркардҳои ҷустуҷӯӣ як сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд дастгир гардид, ки ин маводҳоро дар анбори хонааш пинҳон мекард. ҳамзамон зимни як амалиёти дигар полиси Душанбе дар маҳаллаи Навбаҳори ноҳияи Сино ҷавони 22 сола Аққеро низ бо гумони муомилоти маводи пиротехникӣ боздошт кард. ҳангоми кофтуков аз ном бурда 48 бастаи маводи пиротехникӣ бо навиштаҷоти Мики Маус маводи тарфгарии навъи хлопушка, ки дар умум 28800 ададро ташкил медиҳад, дарёфт ва гирифта шуд, хабар медиҳад манбаъ. ҳамакнун алайҳи дастгиршудаҳо бо моддаи 199 иловаи 1 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парванда боз шуда дар тафтишоти пешакӣ қарор дорад. ёдовар мешавем, ки барои муомилот дар ҳаҷми калон ҷарима аз 200 то 500 нишондиҳанда, барои ҳисобҳо ё аз 1 то 2 соли зиндон ҷазо муқаррар шудааст.
кормандони раёсати ҳолатҳои фавқулоддаи вилояти оқмолаи қазоқистон 26 шаҳрванди тоҷикистон ва 2 шаҳрванди ӯзбекистон аз ҷумла 2 кӯдакро ки дар роҳ банд монда буданд аз сардӣ наҷот доданд. дар ин бора раёсати ҳолатҳои фавқулоддаи вилояти оқмола хабар додааст. манбаъ мегӯяд автобуси ҳомили муҳоҷирони корӣ аз русия тариқи қазоқистон дар роҳи бозгашт ба ватан буд. дар роҳи остана петропавловск вайрон шудааст. ҳодиса соати 1 шаби 9 декабр рух додааст ва муҳоҷиронро дар шаҳри кокшета ба ҷои гарм интиқол дода хӯроку либоси гарм доданд. дар як наворе ки дафтари матбуоти раёсати ҳолатҳои изтирории вилояти акмола нашр кардааст, шаҳрванди тоҷикистон Нурия Абдурахмонова гуфтааст ки онҳо аз Ханти Мансийск меомаданд, вале автобуси онҳо ба далели вайрон шудан дар роҳ банд монд. ӯ гуфт ки онҳо 3 соат мунтазири кӯмак буданд то кормандони хадамоти изтирорӣ ба онҳо расида онҳоро ба ҷои гарм бурданд. ҳолу аҳволамон хуб аст, ба мо об, ғизо ва гармӣ доданд. сипос ба онҳо, яъне кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи қазоқистон дар назар аст, мегӯяд Абдурахмонова. ёдовар мешавем ки имрӯз дар ҷумҳурии қазоқистон ҳаво сард аст. дар шимоли ин кишвар аз ҷумла дар кокшетау ҳаво рӯзона то тар 29 дараҷа ва шабона то тар 36 дараҷа сард мешавад. хабар медиҳад Азия плюс. имрӯз бо сабаби воридшавии анбӯҳи ҳавои сард ба ҷумҳурӣ дар бештари ноҳияҳои водию Доманакӯ пастшавии тадриҷии ҳарорати ҳаво то 8-13 дараҷа пешгӯӣ мешавад. дар бештари манотиқи ҷумҳурӣ борон ва барф ба амал омада. дар ноҳияҳои алоҳидаи Доманакӯҳию кӯҳӣ борон дар назар аст. иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо иснод ба агентии обу ҳавошиносии кишвар. дар ғарби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳавои абрнок дар назар буда борон ва барф. дар баъзе ноҳияҳо бориши бошиддат ба амал меояд. дар вилояти ҳавои абрнок пешгӯӣ шуда борон ва барф. дар баъзе ноҳияҳо бориши бошиддат ба амал омада туман мефарояд. шамол аз самти ғарб бо суръати 7-12, дар баъзе ноҳияҳо бо шиддати то 17-22 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона ва рӯзона 3-8 дараҷа хунук. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 3-8 дараҷа хунук ва рӯзона аз 3 дараҷа хунук то 2 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои абрнок дар назар буда. дар ноҳияҳои алоҳида борон ва барфи бошиддат ба амал меояд. дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳавои абрнок пешгӯӣ шуда. дар баъзе ноҳияҳо борон ва барфи бошиддат ба амал омада туман мефарояд. дар шаҳри Душанбе ҳавои абрнок пешгӯӣ гардида асосан борон ба амал омада. дар охири рӯз ба барфи тар гузашта туман мефарояд. шамол аз самти ғарб бо суръати 7-12 метр дар як сония мевазад. ҳаво шабона ва рӯзона 2-4 дараҷа гарм мешавад. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри Панҷакент абрнок пешгӯӣ гардида ҳарорати ҳаво аз 0 то тар 5 дараҷа хунук мешавад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.